ҷанозаи дипломат ва таърихшиноси тоҷик Шарофиддин Имомӣ баъд аз зуҳри имрӯз дар масҷиди маҳаллаи Гипраземи пойтахт баргузор гардид. Наздиконаш мегӯянд, ки маҳрум як ҳафтаи охир аз бемории роҳҳои нафас азият мекашид ва дирӯз вақте ҳолаш бад мешавад ва ӯро ба беморхона интиқол медиҳанд, дар роҳ аз ҳуш меравад ва ҳамин тавр ӯ дар беморхонаи сироятии шаҳри Душанбе мефавтад. Шарофиддин Имомӣ беш аз 10 сол ба ҳайси сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Афғонистон фаъолият кардааст ва моҳи сентябри соли гузашта ба нафақа баромад. ҳамкоронаш аз ӯ ба унвони як шахси масъулиятшинос ва пурталош ёд меоранд. дар ҳаракати ҷавононе ки охири солҳои 80 сар зада буд, яке пешвоёни ин ҳаракат буданд. марде буданд ки ҳамеша барои миллат ва барои ин сарзамин дилашон месӯхт ва симои Шарофиддин Имомов ҳамчун шахси сиёсӣ дар он зоҳир мегардад, ки солҳои тӯлонӣ дар Афғонистони ҷангзада ҷумҳурии соҳиби истиқлоли Тоҷикистонро маърифӣ карданд ва хубам маърифӣ карда тавонистанд ва маҳз яке аз хизматҳои бузурги Шарофиддин Имомов он буд, ки муносибатҳои мо бо ин давлати ҷангзада ҳама вақт дар сатҳи мӯътадил буд ва ҳатто дар сатҳи хуб қарор дошт. аз ӯ ба ҳайси нафаре ёд мекунанд, ки дар озод кардани гаравгонҳои тоҷи ки аз сӯи қочоқбарони афғон дастгир мешуданд саҳми бештар дорад. ҳамчунин барои ирсоли зиндониёни тоҷи ки дар зиндонҳои Афғонистон нигоҳ дошта мешуданд саҳми ӯро бештар мегӯянд. Шарофиддин Имомӣ аз аввалин аъзоёни ҷунбиши растохез ва яке аз равшанфикрони тоҷӣ гуфта мешавад.